салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯз ма духтаронда се та намехед табақча харидам. Як амин мардак оварда буд имрӯз. Вай фурухта иста буд, магазино монда гашт. Баъда намира се та табақча харидам. Аввал 10 сум гуфт, гуфтам не намехарам. Баъд охир хоҳарам се таш мондай 5 сомонӣ гиред гуфта дод. Анам се та ам хай табақчаи чӯбӣ гирифтам. Бисёр мада маъқул шуд. Овардам, кӯдако хурсанд шуданд. Наиҷада ози Осия аллакайда сухарик андохта, сухарик хӯрдаиста пеши телевизорда шишта, мультик тамошо карда. Набинед? дӯстони азиз, имрӯза видеода ман мехоҳам шумода яке аз анамин интернет магазинҳоро пешниҳод кунам. Дар инҷа ман шумода номер мемонам. Анамин номеро ки поёни видеода дидестед. Ба фурӯши куртаҳои дароз, ба фурӯши анамхе чизо машғулай. Ина бинед нархош, набинед анаи абая трикотажай нархаш 1700 рублай. Марҳамат, хоҳишмандом метавонед дар анамин рақамое ки дида истодаед, дар анамин рақамо занг занед, ватсапай шумо занг занеду хоҳиш кунед. доставка дар тамоми Русия ҳаст. Марҳамат, анаи намудушбо ҳаст. бисёр куртаҳо нархошон нестанд. Шумо худтон мустақилона занг зада пурсон шавед. Анаи курташ двойкаяй 2600 рублай. И тоҷики кати тақрибан 350-400 сомон мешава. бинед чӣ қадр хушруванд. размеро дӯстони азиз аз анамин размери 50 то 58 ҳастай. анаи намудаш 2400 рубл. бисёрам хушрай куртаҳо аз паплинай, аз ваяй лёнай, шолкои тоза, баъд шифонои тозаяй. бинед моделош чӣ қадр хушрувай. размерои бишкек катима шумода агар гап занам, аз размери 42 то размери 50 ҳастай. иҷада баъзе анамин ваё нархҳо гуфтагӣ шудагӣ нест, нишон додагӣ шудагӣ нест. шумо метавонед ки ба анамин рақамое ки ман мондагиам занг зада пурсон шавед аз соҳиби анамин либосҳо. намарҳамат, тамошо кунед, пешакӣ гап занон кунед, пурсон шавед. анаинаш 2400 рубл. бинед чӣ хушрай шифонои материалаш. пешакӣ гап занон кунед, пурсон шавед, аниқ кунед, баъд харидорӣ намоед. анаи намуд двойкара бинед 2800 рубл. баъд анамин розовишам чӣ қадр хушрӯ. анаинаш гарошка дароз. и ҳам барои духтарои мо, барои ҳам сатро хушрувай, ҳам барои анами хел мисол берумол, румоли майдачакатиам хушрӯ метавай. куртои беҳад фасонашон оли, чӣ хеле мегӯянд. набинед аз ҳар модел чанд рангаш ҳастай, чанд фасонаш. анаи намудшам чӣ қадар хушрувай. оғози видеода майра пура нишон дода будам. анаи намудаш ваяй паплина бинед бо аз анаино ҳастай. доир ба анамин доставкау, доир ба анами ваё шумо метавонед худтон мустақилона бо ҳамин духтаракда занг зада пурсон шавед. анаи намудо бо шарфу румолошон катия. ҳамҷа чанд фасонай. ҳар кас метавона ки ба хости дили худаш интихоб намоя. инаиҷа барои духтаракҳои сатр пӯшам бисёр хушрӯ метавонад. баъд инҷа юбкаҳои дароз астай. инҷада бисёри нархҳо нест, вале анамин куртаҳо чизое ки пешниҳод шуда истодай аз 1500 рубл болояй нархошон. инаира бинед чӣ қадр хушрӯай. аз ҳанамин материал чанд фасон астай ки бевосита шумо метавонед ки бо амин соҳиби ами кати чӣ кунед, гап занон кунед. шумода бо пурратар равон мекунад суратоша, рангои амин моделора. баъд метавонед ки якташа интихоб кунед. анаи намуд намозникҳо ҳастай. намазник меган, намозник меган. иноро вай доран, шарф доран кучун. бинед барои намоз хонданам хушрувай, барои анам хел гаштанам хушрувай.
Анаи дига моделаш ҳам куртае ки озима шумода нишон дода будам. Дига моделша халатиша бинед пешаш кнопка дора. Размерои ҳамаш ҳастай. Ҳамин чи куртае ки пешниҳод кардагиам ҳамаш размер дора. Набинед чӣ хел хушрӯ. Анаи моделиш дигарай ҳами куртара. Бисёрам фасонои аҷоиб буд. Материалошам материалои сабуки поплину, трикотажу, шифону дигару дигар. Устинош хушрӯ. Мада бисёрам амира устинош мақул шид. Ба ҳазур мисол боло карда мешава устина. Ана инамуд бо платья ҳастай. Ино ҳамаш платьяанд дӯстони азиз. Наминамуд чам хушрӯ. Материалш ба фикр мирава я шифонай. Ана инамудам халат барин айбинед. Рубашкаи дароз барин. хеле ва хеле куртои хушрӯ. Рости ба ман шахсан мада бисёр маъқул шуд. Аз ин чанд намудаш ҳастай, чанд рангаш ҳаст аз анамин курта. мебинед рубашкаи дароз. И поплинай дӯстони азиз. Ба ҳазур мисол вай мешава. Размеротона шумо меёбед. Баъд анаи намуд кардагиан анаи фасонам бисёрам хушрӯ. дуранга кардагӣ. Иям ами ҳамаи размерош ҳастай ами куртаям. ҷада вақте наврора ба ман равон карда буданд, рости дӯстони азиз ҳамаш музика дошт. Вале ами музико авторски нагиранд гуфта. Бо ман худам гап задестам, кам шумода фаҳмондастам. Анаи поплинай бинед. ҳамиҳо бисёрш мада остинош маъқул шид. Мисол тур дорану вай доран. Бисёр зебо метоба. бинед анаи платья дигар намучам буд. аз анаин бинед. дарози хушрӯ. анаин нусхаи адрасбури атлас адрас. хеле ва хеле зебо. Аз ин чанд фасон доштай. ина бо ина намудош ҳастай. Аз ин ранг дора. бинед рангоша. ёдовар мешавам ки нархҳои ино аз анамин 1500 рубл оғоз меёба. хулоса аз 1500 рубл боло. доставка дар тамоми Русия бепул дӯстони азиз. тамошобинони азиз, и субҳи саҳара имрӯз сабрияи мо барвақт ҳеста буд. ма кор кардеста будам, омади қаистод пешум да бо омада иҷада даи хона ховуш бурда, куклаш да дасташ бозӣ дошт, на ҳам худаш ховуш бурда, ҳам куклаш. бошам хепшондум. гармам боша рӯз, вале хуштомани ма фақат мега ки одами хов хунук мехӯра. кадом ами фасле набоша, одам вақте хов боша хунук мехӯра. рӯшана пӯшонӣ. ана иҷада бибиҷону осия шиштагиан кино тамошо кардестиян духтарои ма. мультик тамошо кардестиян аниқтараш. ози ма ягон чи тайёр мекунаму и хонумаҳои зебора чой метиём. сабрия боша ховуш бурдаву хона. барвақт ки хестагӣ буд исус рафт апош хов будан. баъд омад охир худаш ховуш бурд. ози бачаҷон о метумта. ана бинед духтарои ма дар инҷа мультик дидестиям. осия ай хов хестай ози пижамаша набровардай. иҷада ваё овози музикаи телевизор буд, овози ами мультику чӣ буд. баъд ки ами авторски нақапа гуфта видео барои авай ма бо овози хман запис кардагиему. овози гудакоран хеле ки ютуб канали ма монетизатсия гирён шудагиай. баъд бисёр вақт мешава ки ягон музика ё ки ягон кино ягон вайш боша авторски меқапа.
дӯстони азиз, ман ози кор рафтестам. Ҳавора бинед чиқадр гарма, ки хушрӯ кардаи ҳаво, офтобак. Аз гудакора чой додум. Ози ман имрӯз вай мерам. Аввал бозор мерам, Султони Кабир мерам. Якда чӣ бояд ба навор бигирам барои тамошобинони азиз. Якда дархост кардагиянд. Ман ба навор мегирам. Баъд шумо интизор бошед видеоҳои ояндада. Ман ҳамаи ӯ дархостое ки шумо карда будед дӯстони азиз пешниҳод мекунам. Корвонам кушода мешидааст. Хеле шодам ман ки анамин 15 гуфтагӣ ҳастанд ки 15 июнда корвон кушода мешавад. Бо корвон ки кушода шид, анавай видеое ки дар